Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи баракатуҳ. Бародарони мусалмон, ина нигоҳ кунед. Ман ба хотири чӣ сёмка кардам ки шумо да огаҳкунанда боша ки рӯзе аз рӯзҳо мову шумо хоҳем ин ҷо омад ва ҳама чашандаи марг аст. чизи ҷондоре ки ҳама чашандаи мову шумо чашандаи марг ҳастем. бародарон ва хоҳарони мусалмон, намозотонро қазо накунед, намозот дар вақт адо кунед, бо фармони Аллоҳ бошед. нигоҳ кунед, ҳама хапу хомӯш хобида ҳастанд ва гӯем ягон садо нест, оромӣ дар ин ҷо хобидаанд. касе дар ин ҷо гӯем амали солеҳ дорад ва касе амали бад дорад ва худшон медонанд дар ин қабристон хобидаанд дар назди Аллоҳ. яъне инҳо дар олами барзах ҳастанд, медонанд, ҳама ба шумо маълум аст. аммо то рӯзи қиёмат дар ҳамин ҷо агар касе намозро тарк карда бошад, азоби қабр моро осон бигардонад. мегем ёро дуо мекард ки Аллоҳи мутаол аз азобе ки нофармонӣ Аллоҳ карданд, кадоме ки азоб дида истодааст, мо дуо мекунем ки Парвардигоро қабрҳошон, мушкилошон осон бикунад ва аз азоби қабр озодшон мегардонад. бисёр инсонҳо дар азоби қабр мубтало мешаванд. барои бародарони мусалмон, ҳама вақт ба ёди Аллоҳ бошед, ба ёди паёмбари Аллоҳ бошад ки парҳезгор шавед. ассалому алейкум ба кулли мардуми мусалмон. дуогӯ бошед ва фаромӯш накунед ки рӯзе аз рӯзҳо мо шумо ин ҷо хоҳем омад. саломат бошед.